нахустин ширкати миллии букмекерии Формула 55 сарпарасти расмии бошгоҳи футболи Душанбе гардид. Ширкат соли чорум аст ки ин дастаро аз ҷиҳати молиявӣ дастгирӣ менамояд. ёдовар мешавем ки дастаи Душанбе дар лигаи якуми футболи мамлакат баромад мекунад ва тавре роҳбари ин тим Чарлз Наркате иброз дошт, ин ҳамкориҳо барои баровардани даста ба лигаи олии Тоҷикистон мусоидат менамояд. дар мавсими нав даста мақсад гузоштааст ки ҷойҳои ифтихориро дар мусобиқот ба даст оварда ба лигаи олӣ барояд. тафоҳумнома байни тими Душанбе ва ширкати Формула 55 барои ман, ҳайати бозигарон ва ҳайати роҳбарикунандаи даста бо манфиат хоҳад буд. Ба масъулини ташкилот гуфтам, дар сурати чунин дастгириҳо ман бо боварӣ гуфта метавонам ки дастаи Душанбе дар оянда ба натиҷаҳои назаррас даст меёбад. ҳамзамон аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 шарики расмии бошгоҳи футболи ҳосилоти ноҳияи Фархор гардид. Ба ин хотир дар шаҳри Кӯлоб нишасти хабарӣ баргузор шуд. Дар он роҳбари ширкати Формула 55 дар минтақаи Кӯлоб ва директори бошгоҳи футболи ҳосилот иштирок намуданд. Зимни суханронии худ директори бошгоҳи ҳосилот қайд кард ки даста дар ҳоли рушд аст. Дар пеш корҳо бисёранд. асос он аст ки ҳавасмандгардонӣ пайдо шуд. нақшаҳо хеле зиёданд. ҳамакнун барои амалишавии онҳо якҷоя кор мекунем. қобили зикр аст ки Формула 55 дар тӯли фаъолияти худ борҳо ба дигар бошгоҳҳои футболи Тоҷикистон дастгирии молиявӣ расонидааст. дар вилояти Суд ҳам ширкати Формула 55 лоиҳаҳои худро амалӣ менамояд. бошгоҳи футболи Хуҷанд қарордоди ҳамкориро бо ширкати Формула 55 тамдид намуд. маросими имзои қарордод дар меҳмонхонаи суғдиёни шаҳри Хуҷанд сурат гирифт ки дар он роҳбари ширкати Формула 55 дар минтақаи Суғд ва директори иҷроияи бошгоҳи Хуҷанд ширкат варзиданд. пас аз ба имзо расидани шартнома, муаррифии либосҳои нави дастаи Хуҷанд баргузор гашт ки бо нишони сарпарасти расмӣ оро дода шудааст.